ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд мошинои нав роӣ кардем ки мо қабул кардем, пешкашно мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар охали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо экран буда роӣ кунед. мо дар видео оянда фурӯшта, рекламада фурӯшта мегузорем. дар имрӯза навор астаи Daiwo Nexi ваз 21010, ваз 21007, ваз 21006 ва мошинои Toyota Camry 2 ва сечкаи объёмни простой ва Opel Sedan. обшим хела мошино рӯй кардаги мошинои арзон барои шумо омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дархост мо дар видео оянда ҷудо карда барои шумо пешкаш мекунем. хоб курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 160 сомону 50 дирам. мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунем. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метиҳем ки компания яка ёқуб яка борои шуморо аз территорияи Москва ҷамъ мекунад ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш оварда мерасонанд ва инчунин 25 та ноҳияи территорияи Хатлон, шаҳри Бохтар, Восей, Кулоб, Данғара, обшим Калхозобод, уяли, обшим 25 та ноҳияҳои Хатлон оварда мерасонанд. Якуним компания аст ки ба Хатлон ба ҳама ҷош бор ва дигар компанияҳо территорияи Кулоб ва дигар территория намераванд. дӯстони азиз, ду та шаҳр мебарам мақсад ки территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш, Ваҳдат, Ёвон, Ҳисор, обшим ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи Хатлон ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. бо мошини майдаам дорад ки метавонад ки бори мошини майда карди борои шуморо аз ҷои кортон ва аз ҷои хонатон рафта гирад. аз территорияи Москва ва Московская област бора қабул мекунанд. агар шумо аз номи кадари мо гап бизанед ба шумо скидка ва арзон мекунанд. се та рақам аст ки ҳар се рақамошро кор мекунанд ва ҳар сешда имо WhatsApp пайваст дорад. грузоперевозка Ака Ёқуб, компания боварӣ аст, мардум ба шумо тавсия метиҳем. Ассаламу алейкум, подписчики Рахш ТЖ. Ассаламу алейкум, достони азиз. Как вы видите, вот мы очередной умрахач полностью отправляем свои клиенты. Ну, в общем, сейчас вы сами своими глазами увидите, откуда, что, к чему. Ну, много кто нам не доверяет, вот поэтому решили маленький видеоролик сделать для вас. Ну, в общем, сейчас вы сами все увидите, иншаллах. Оставайтесь с нами, если вы не подписаны на этот канал, подписывайтесь и не жалейте одный лайк, пожалуйста. Сейчас, короче, все вы сами увидите. من علیجان ما ای دوشنبه تاجیکستان میشیم. اینم استانبول آمدیم. اینم آدم ما استشهاد کردن. آدمای باورناک هستند. بین بچه‌ها یگان به تشویش. نام شما ایگزو آمده. طاهر شهر دوشنبه از حساب مارکت توریسم. کجا رفته است ان شاء الله؟ حج عمره. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. яка мошини фурӯшии имрӯза аст баъдрон ки ваз 2101 аста ки мошинаи советски молодёжне ки полни худ тайёр кардагӣ. соли барои 619 сӯзишвориш газ бензин ардаш кор мекунад. объём моториш 1.6 i07 мега соҳибуш моториш 1.6 i07 задага ки мошинае коробкаш механика ҳолати мошини баъдрон бениҳоят тоза. 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, 7 моҳи дигар танировка дорад, 4 та баллон пачка, 4 дискаҳои нав хадаҳои кадагӣ. мошин мегӯяд полни худ мега шумализатсия кадагия бадон, яъне ки шумализатсия ҳамаш кадагия. мошин мега ягон сарапина пӯшидагӣ надорад. салон тоза бадрон, ҳамаш баллонош пачка, краскаш ҳамаш тоза нав. мошин мега полни худ тайёр кардагия аст. мошин бадрон дасти як одамда гаштеса, яъне ки хеле умуман мега ягон расход надорад. ҳама ҷош кадагия аст. ҳолат мега бетариф соза. шахсоне ки хеле мошини молодёж, хеле мошинро дӯст медоред, ба шумо вариантҳо айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фарход, деҳаи Калмарас гуфтага аст. соҳибшо хай вақтон бо занг мезанен. нархша мега 23 та мегем бо конкретна харидор боша, мақсад муомила савдо мешавад. хадаҳои падаҳои ҳамаш кадага аст. ҳуҷҷат танировка ҳамаш сирок дорад. ин ҳами рақамҳои мегафони Тоҷикистон ки тун азиз бо ида ҳам имо WhatsApp пайваст дорад. шахсоне ки мехарад мега бо 23000 сомонӣ конкретна муомила мекунем. метавонем маромад занг занем. мегзарем ба дим техникаи фурӯшӣ. булдозери фурӯшӣ аст баъдрон ки T75 мегуфтиянд ки соли барои шаҳр намедонистиянд. сӯзишвориш солярка аст. моторуш мега нав кадагӣ. хоб комплект плуг бел ҳамаш аст ва айҷош мега заводӣ мешавад. хай шахсоне ки ҳамхали ҳай кадагӣ аст чун медонанд. булдозер меганам ки T75 ҳолати беҳтарин ки мақсад ки соза
кор мекунад комплект мақсад плуг амаш белш ҳастае. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи вахш ва фурӯхта мешавад бо нархи 55,000 сомонӣ ки бо конкретна харидор муомила мешавад. шахсоне ки ҳам харид чизо мехаранд марамат рақамошон мегафон кор мекунам бо дар рақамошон ҳам имо пайваст доранд ҳам мегафон лайф ҳам пайваст доранд. бо мегад нашуд нархш мегад савдо мекунем муомила мекунем дар ноҳияи вахш комплект ҳамаш ҳаста марамат занг занед. دوستان عزیز از شما خواهش دارم که لایکتون رو فراموش نکنین گذارین و سیلکای نواری ما رو در واتساپ ایمو در کجا میتونین پادیسش کنین. میگذاریم با سه ماشین فروشی دایو نکسی است بادرون که سال برای 1999 سوزشورش گاز بنزین موتور 1.6 لیتر کاروبکا مکانیکا ولات ماشین بادرون بهترین است. ماشین میگه داکومنتش تو ماه نویبر ماشین میگه عمان تاکسی گاشتگی نیست ва задаги пушидаги уман надорад салонш тоза аст бадор раднои краска мошин мегад дасти як одамда гаштеса яъне ки мошин мегад арзанда мегад тоза ки нексиёи хали мақсад ки арзонакор нест яъне ки сайсанош мегад ҳолати беҳтарин хеле ки дасти як одамда мошин мегад соза ҳам документ ҳам мақсад салоншам ҳамаҷо сатфои балоншам ҳолати корӣ инаш ҳам қарор дорад дар ноҳияи вахш ва фурӯхта мешавад бо нархи 16,000 сомонӣ ки бо савдо агар одами харидор бошад бо ягон сом муомила мекунем. мақсад бисёр не хай ягон сум муомила мекунанд. дута рақам аст ки ҳар рақамошон кор мекунад. ҳар душон мегафон дӯстон азиз метавонед ки бештар маълумота гирем мошинча дар ноҳияи вахшта дайву некси марамат занг занем. хоб кадом ида агар ҳам хали мошинаи фурӯшӣ хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад марамат рӯй кунем мо хел рекламаш мекунем. лайкора фаромӯш накунем ва навори моро подлисаж кунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ ваз 21.02 ҳастаи бадрон ки сайстанои беҳтаринаш соли бароишаш 2005 сола ки сӯзишвораш бензини холия абиё мотори 1.6 инжектора коробка механика ҳолати мошин мегад беҳтарин ай. мошин мегад салон тоза 4 диска 4 таблони 80% хадавоиш кадаги аст неки ҳуҷҷатош бучидаги ай. мошин мегад 100% ҳамаҷош кор мекунад омада бинем. мошин ки хела даст як одамда гаштесай. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ашт деҳаи саро ва фурӯхта мешавад бо нархи 15,000 сомонӣ ки бо конкретна харидода арзон мешавад яъне ки 15 таш мега савдо дорад дар ноҳияи ашт деҳаи саро. хоб ин ҳамин рақамҳои телефоншон аст ки номерои билайна кор мекунад ва рақамошон дар ватсапам пайваст доранд. дӯстон азиз қай прамои дар рақамошон занг занед бо қачон муомила кунен мошина рафта бинен ва савдо кунен. срош мегад пул далакора ба ҳам хотир мошина мефурӯша мега арзон алиш не тоқа суми холӣ. бештар маълумотҳои пурра аз рақамҳои поён буда. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ ҳастаи бадрон ки Chevrolet Matiz ҳастае ки солои навош соли бароишаш 2006 сола ки сӯзишвораш бензини холия абиё мотор 08 листи экономни простой коробка механика ҳолати мошин бадро напанав беҳтарин ҳолат. мошин мега ки қариб ки 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад яъне ки як моҳш мега гузаштага ҳуҷҷат дорад. электропакет кондитсионер раднои краска балон пачка хадавои кадагӣ ҳама ҷош мега 100% ай. мошин вообще кам гаштагиай мақсад ки ҳолаташ беҳтари бензини холи 2006 сол моторш 08 ки беҳад экономни бадай. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон ва фурӯхта мешавад бо нархи 41,000 сомонӣ ки бо конкретна ягон сум агар харидор бошад ягон сум арзон мекунад. дӯстон азиз ин мошино худшонам хел қимат аст 2006 сола ки ё бениҳоят экономия ва электропакет консет ҳама чӣ ҳозиразамона доранд. хоб ин ҳамин рақамҳои мақсад мегафони тоҷикистон ки ай соҳибшона кор мекунад 24 соат метавонед ки занг зада бештар маълумота гирем. мошин мегад 100% дар ҳама ҷош гарантия. агар ягон маълумоти дигар дошта бошед хоҳем фаҳмида рақамошро занг занед шумо мефонам ва нашуд нархшам бо ягон сум муомила мекунам. беҳтарин мошина марамат тамос гирем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 ҳастаи бадрон ки дубайский соли бароишаш 2008 сола ки сӯзишвораш газ бензина абиё мотораш 2.4 литраи коробкаш автоматаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин кондитсионер электропакет 4 диска раднои краска сафед мошинча мега хай созай. нашуд ҳуҷҷатҳои мошин ягон чӣ гуфтагӣ нест фақат ҳамин дубайкаи мошин мега созай.
айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷаббор Расулов дӯстон тарафи хуҷанд мешавад. ноҳияи Ҷаббор Расулов нархи мошин мега 80000 сомонӣ аст, бисёр арзон намешавад. мумкин камтар арзон кунад, мумкин нархи ахиронаш бошад, нашуд арзон шуда ягон чи гуфтагӣ нестай. ҳаст рақамошон тисад шахсоне ки Toyota Camry 2 Дубайс ки мехара марҳамат дар рақамошон занг занем бештар маълумотша гирен дар ноҳияи Ҷаббор Расулов. лайкора фаромӯш намекунед гузорем ва силкаи навор дар WhatsApp имо падлисаш кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ки Opel Astra J аст ки дар кузифи хечибек соли 1698 аст ки ҳамгаз ҳам бензин дорад, мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин баъдро хай кам-кам краскаша лакош сӯхтага аст, хай ҳолаташ средняй, мақсади созайне ки нашуд ҳуҷҷат ва дигар чош маълумотош нестай. нархи мошина мега 37, мумкин нархи ахиронша дига арзон намешуд. чун азиз 98 37 мақсад ки кам-кам яхе ҷош кор дорад. то қассоми хола умуман алиш намеша беҳуда занг назара мега, чунки одамони коргаранд, фақат харидоро. агар мошини савдо нашуда боша метавонед ки савдо карда гирен. мошин дар территория Душанбе, рақамош аст Вавилон, ба WhatsApp ҳам бояд дошта бошам. кадоме ки харидори аниқ боша марҳамат метавонед занг зане, беҳуда не. мегзарем ва ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст баъдрон ки дар кузифи сидан соли 6 1996 аст ки ҳамгаз ҳам бензиниш кор мекунад. объем мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошинча 100% не ки хай кам-кам ядош мелечовка кодра не ки бахайрай, айхе мега мошин 100% баъдрон азиз, хай светчам светои хубай. нархи мошин мега 26-28 бо ягон сом муомила мекунанд. мошин айни ҳол дар шаҳри Бухтар 28 нарх шавад азиз, ягон сом муомила мекунанд. агар мошина успед карден хариданда, мақсад ки метавонен рафта бинен, ягон савдо карда гирен. рақамошон мегафон аст, шахсоне ки мехарен занг занен. аз шумо хоҳиш ки лайкора фаромӯш накунед ва навора падисаш кунед. агар шумо давомхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки мақсад барои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат рӯй кунед, мо ҳам хеле рекламаш мекунем. дӯстони азиз, дар охирам навораи мақсад хуб аст ки мошинаи советский бисёр то охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ки Mercedes-Benz C-класс аст ки сечка объёмни соли 1999 аст ки ҳамгаз ҳам бензиниш кор мекард, объём моторош 1.8 литр, коробкаш автомат, сайстари мошин баъдрон беҳтарин аст. мошин мега салон тоза, хоб, люк ва 4 диска 4.80%. обшин мошинча мега хай 100%, ине ки ҳуҷҷатош баъдрон ҳуҷҷатҳои мошин уже тамом шудага аст. айхе мегад мақсад ки мошин конкретнай, мақсад ки устод абиё мега устора оварда лабоҷа проека кунен. мошин мега соз аст, ҳамин хел маълумотша гуфтиянд. нархи мошина мега 75 та мега бо конкретна савдо мешавад. рақамошон мегафон дӯстони азиз, шахсоне ки мехарен занг занед. фақат шумо ба хотире ки мо меҳнат мекунем, я лайк кардем хеле ҷиқ ки видеои мо пеш рава ва одамони харидоро бинанд ва мошина ҳамиёра мақсад гиранд. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии советския баъдрон ки ВАЗ 2106 соли 6 1981 сӯзичуриш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникаи баъдрон, балон ҳолати корӣ, салоншам боли мения, хай раднои краска, ҳуҷҷатош мегад фақат буҷдага. мошин дӯстон азиз, мақсад ки нахадай фақат солона дакме мекунед, тамом дигар маҷош мега 100%. мақсад мошин мега завадид мешавад, мера мебиёяд, як ҳуҷҷат мекунед, тамом. омада мега аз пеш бинен, ягон сум муомила мекунем. нархи мошин 7000 сомонӣ аст ки бо савдо дорад. ин мошини баъдрон дар территорияи Душанбеда қарор дорад. 7000 сомонӣ мега бо савдо мекунанд. кадоме ки мехара марҳамат занг занад. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ки Mercedes-Benz C-класс аст ки сечкаҳои светои сафед. соли 1995 аст ки сӯзичуриш газ бензин, объём мотороша баъдрон 2 литр гуфтай соибуш. мошини объём, коробка механика, ҳолати мошин мега беҳтарин дӯстон азиз, 4 диска 4 ҳолати корӣ ва салоншам тоза. нашуд хадавой ва дигар чизо ҳуҷҷатош ягон чи гуфтагӣ нест. хай шахсоне ки мехарен занг зада пурсен.
мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ҳисор ва фурӯхта мешавад бо нархи 45,000 сомонӣ ки баъдон боз муомила дорад. 45 таш мега боз савдо мекунанд. Хай рақамо шуда мегафон кор мекунанд. шахсоне ки аз территорияи ҳисор мехаранд марама занг зананд. дӯстони азиз, ранги ҳар вақта лайку разане фаромӯш накунед ва навора полисияш кунед. агар кадомтон ягон реклама дошта бошед марамад рӯй кунед, мо рекламада мегузорем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдон ки ваз 2107. соли бароишаш 2005 соле ки 34 газ бензинаш кор мекунад. абиё мотораш 1.6 литра коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникаи баъдон. мақсад мошин заводид мешавад, не ки моторша мегӯяд як мотор кадан накора. мақсад ки масъала мехара мегӯяд соҳибаш опшин мошин мегӯяд як мотор кардан дар кора, дигар маҷош 100% айҷош заводид мешавад. 4 дискаҳои маладожни салоншам тоза раднои краска. мошин нархаш 7000 сомонӣ аст ки боз муомила дорад дар шаҳри душанбе. дӯстони азиз, мотор аниқ мекунед соҳибаш, мақсад ки мошин мега масъала худа мотор мекунӣ. ҳар шахсоне ки мехарад рақамоша сайти TCL кор мекунад, метавонед ки бештар маълумотша гирем. дӯстони азизи мо ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳама.